медонистам ки шумо дар ин ҷо. Ёҳона хоҳарам, биё шин. инро гӯш кун. ту барои худованд худои худ қавми муқаддас ҳастӣ. худованд худоят туро баргузидааст то аз миёни ҳамаи қавмҳое ки дар рӯи замин ҳастанд қавми хуҷастае барои ӯ бошӣ. инро мусо ба халқи мо пеш аз ба ин замин даромадан гуфта буд. ҳа, лекин пеш аз ин суханон ӯ ба онҳо гуфт ки ҳама бутҳои Канонро нест кунанд. аҷиб, пештар дар ин сарзамин буд бисёр буд ё ҳозир? ҳар сари қадам буд. халқ ба онҳо саҷда мекунад, дуо мегӯяд. шумо онҳоро огоҳ мекунед ку? ин нопокиро накунед. вале онҳо гӯш намекунанд. ман гӯш мекунам. шумо мисли Илёс, пайғамбари ҳақиқии худо ҳастед. ҳайронам ки барои кадом корам Яҳова маро пайғамбар кард. ин хел нагӯед. шумо ҳамеша кори дуруст мекунед ку? мо бо шумо фахр мекунем. Юнус! Юнус! лабай худовандо, бархез, ба Нинве шаҳри бузург бирав ва доварии маро эълон намо, зеро ки бадкории онҳо то ба пеши ман баромадааст. ба Нинве? Нинве? онҳо садқаи наҷот шаванд. ин вазифаи ӯ нест. агар равад вая мекушанд. ягон кас бояд пеши раҳаша гирад. писарам, хӯрок тайёр намехӯрӣ? Не, ман гушна не. онҳо аз саҳар боз бо ман гап намезананд. юнус, бародаронат ҳоло ҷавон. охир сар хабари туро шунида хуш аз сарамон парид. онҳо ба ту ягон чӣ гуфтанд? измо метарсад ки онҳо маро зинда ба зинда пӯст мекананд. мегӯяд ки огоҳ кардан бефоида. бигзор Яҳова онҳоро нест кунад. эбар бошад боварӣ надорад ки онҳо маро гӯш мекунанд. худат чӣ фикр дорӣ? ба фикрам, агар Яҳова онҳоро нест карданӣ мебуд, маро ба он ҷо роӣ намекард. ба назарам эбар ҳақ. агар халқи худамон гӯш накунад, аз дигарон чӣ гила? лекин ӯ онҳоро то ҳол огоҳ мекунад. аз ин пеш оё Яҳова пайғамбарашро ба ҷои бегона фиристода буд, то довариашро эълон кунад? юнус, ман намедонам. албатта пеш ин хел набуд ки Яҳова барои эълон карди ҳукми худ пайғамбарашро ба маркази Ашур фиристода бошад. лекин агар ин нияти Яҳова бошад, пас ту бояд равӣ, писарам. Яҳова бесабаб туро ба он ҷо роӣ намекунад. ба ӯ такя кун. акаҷон! акаҷон, бинед! анҷир овардам. барои роҳатон боз ширинӣ ҳам ҳаст. афсӯс ки бо шумо рафта наметавонам. измо метарсад ки онҳо маро зинда ба зинда пӯст мекунанд.
шумо хайрхуш накарда меравед? ёҳона хона даро. мо ба шумо тӯшаи роҳ тайёр карда будем. дар Нинве дар кор мешуд. ё шумо ба Нинве рафтанӣ нестед? не ба таршиш. чӣ? Не, ин корро накунед, илтимос. аввал бо падарам гап ёҳона, занед. ман ба Нинве намеравам. рафта наметавонам. лекин чӣ кор мекунед дар Таршиш? баъд кай меоед? намедонам. мумкин дигар наоям. намеоед? набошад ки ба Нинве меравад? ки ба онҳо хабари Яҳуваро мерасонад? мебахшӣ ёҳона, намедонам Яҳува чӣ кор мекунад, лекин ман рафта наметавонам. ин бароям хеле душвор. ман ба ӯ дар кор не. шумо ба мо дар кор. шумо пайғамбари Яҳува ҳастед, мисли Илиёс. ҳамин хел не? дигар не. хона рав ёҳона, бахшиш. агар ин нияти Яҳова бошад, пас ту бояд равӣ писарам. با او تکیه کن. طوفان! یا خدایا، بادبان را خون دارید و رسمان ها بندید، تخانه ها را محکم کنید، از یگانجا سخت خپید. برها را نغزکک بندید، کشتی را به طرف موج روانه کن، به طرف موج. کشتی بسیار آب در آمد. برها را به آب پرتوید، همه‌اش رو تیز. یگان تنه ماند. بفایده
این از طرف خدایا اشمون ملکم مدد کن مدد کن کنی وای مرد وای در پایان در دخانه چرا تو خوابیده ای؟ خیر خدای خود را بخوان شاید خدای حقیقی با ما مدد کند و ما نجات یابیم یک خوره پرتویم تا فهمیم که باید بکی این افت به سری ما اومد باید بیفت چرا این آفت به سری ما آمد؟ این آفت از طرف خدای زنده و حقیقی این طوفان با عیب من شد. تو از کجا آمدی؟ از کدام کشور؟ از کدام خلقی؟ من عبری هستم و از یهوه خدای آسمان که بحر و خشکی را آفریده است میترسم. من پیغمبری او بودم. تو چیکار کردی؟ یهوه گفت که به نینوه رفته داوریش را اعلان کنم لیکن من گریختم. اکنون چیکار کنیم که بحر آرام شود؟ با ما بگوی چیکار کنیم؟ مرا برداشته با بحر پرتوی بحر آرام می شود چون که من می دانم که این طوفان شدید از سبب من بر سر شما آمده است. بیایید توی رو پرتویم. اگر پیغمبر یهوه رو کشیم روزمون از این بدتر نمی شود. یهوه میخواهد که وی بنین برود اگر او رو پرتویم به غضبش گرفتار نمیشویم نباشد بیل‌های کشتی را گیرید بیل زنید تا که نابود نشویم. ساحل قریب است تستر بیل زنید بیل زنید. این کار بیفایده نبی یونس را گرفتن درگاه ای یهوه از باعث جان این آدم به هلاکت نرسیم و خون بیگناه را به گردن ما نمان زیرا که تو ای خداوند آنچه بخواستی بکردی. او برای ما جانش را داد. خدایان ما هیچ کار نکردند. خدای او به ما یاردم کرد. باید قربانی آریم. خدایا من زنده ام. اکنون با من چی می شده باشد؟ ای یهوه از درون گور است و کمک می پرسم. التماس زاری مرا شنو. من می دانم که از پیش تو رانده شده ام. دیگر که معبد مقدسی تو را می بینم.
бигзор дуои ман ба даргоҳи ту расад. ман туро шукргузорӣ карда бароят қурбонӣ меорам. ҳар он чӣ ваъда кардаам иҷро мекунам. Эй, tu говори. چی شد؟ تو بگو که خب ما یارم کردنه. نام چی؟ юнус. номам юнус. аз дигар китфаш гир. бояд ӯро ба хона барем. падарам гуфтанд ки шумо пайғамбар? ҳа, будам. шумо дар шикаи моҳии калон будед, а? ҳа, чӣ ба вай моҳи шуморо фурӯ бурд? чунки ман дар об будам. барои чӣ шумо дар об будед? ман аввал дар киштӣ будам, баъд дар об. чӣ ба дар киштӣ будед? чунки ман аз яҳува гурехтанӣ будам. вақте дар шикаи моҳӣ будед тарсидед? ҳа. бисёр дуо гуфтед? ҳа. агар аз худо гурехта бошед чӣ ба дуо гуфтед? падарҷон, акам баргаштанд. акаҷон, юҳона, ман фикр мекардам ки дигар шуморо намебинам. гумон мекардам ки дигар намеоед. хеле пушаймонам юҳона, маро бахш. падарам роҳи шуморо ҳар рӯз мепоида, умедашонро намеканда. чӣ шуд? моҳӣ? не, ин номумкин ку. гизмо, ин мӯъҷиза буд. яҳова туро наҷот дод. акнун чӣ кор мекунед? намедонам. ҳозир ҳама монда шудем. биёед дам гирем. пагоҳ боз гап мезанем. юнус, мебахшӣ ки пеш аз рафтанат дар бораи нинве ҳар гап гуфтам. ман намедонистам ки ҳеҷ гап неист мо. ман худам хостам ки гурезам. зиқ нашав. нағз ки баргаштӣ. раҳмати калон. раҳмат. шумо бароям ҳоло ҳам намона.
خوابی خوش پسرم. падарҷон, لبای. ҳеҷ аз ёдам он мардоне ки дар киштӣ буданд намераванд. борашон аз даст рафт. дар нигоҳашон тарс дида мешуд. чӣ агар онҳо зинда намонда бошанд? ҷони онҳоро дар хатар мондам. беитоатӣ на фақат ба худи мо Юнус, ба дигарон низ дарду ғам меорад. барои он мардон дуо мегӯем. яҳова боз бо ман бовар мекарда бошад. яҳова ба ту раҳм кард Юнус. туро ба хона соқу саломат баргардонд. ба ҳаминашам шукр. падарҷон, ман пушаймонам. медонам писарам, медонам. бевақт шуд. биё камтар дам гирем. Юнус, худоё, маро бубахш. ман сахт пушаймонам. бархез. ба шаҳри бузург Нинве бирав ва хабареро ки ман ба ту мегӯям, ба мардуми он эълон кун. албатта раҳмат. ман ҳатман амратро ба ҷо меорам. яҳова туро дар паноҳаш нигаҳ дорад писарам. ӯ маро аз қаҳри баҳр халос кард. минбаъд низ халос мекунад. ана ин шириниҳо барои шумо. раҳмат хоҳаракам. баъди чанд рӯз ба Нинве мерасӣ? худо хоҳад баъди 40 рӯз. дар амони худо бош. раҳмат. ту ба куҷо раҳакӣ? ба Нинве. бешӯхӣ? ман ҳозир аз ҳамон ҷо омадам. аспҳоямро фурӯхтам. як чӣ гӯям? ман хурсанд ки ба хона баргашта истодаам. аз он ҷо эҳтиёт шав ҷура. фаҳмо. каме нақл кун чӣ? хай, Нинве шаҳри беҳад калон. барои онро пурра гаштан қариб 3 рӯз дар кор аст. аробаҳои он дар ҷаҳон беҳтаринанд. аспҳояш бошад. аспҳояш беҳад зӯранд. одамонаш чӣ? одамонаш? агар онҳо худоёни ҷангро парастиш кунанд, ба фикраш чӣ хел мешаванд? ҷангу зӯроварӣ ҷону дилашон. ба онҳо фақат ҷанг бошад бас. тасаллӣ додӣ. зиқ нашав. фақат кори худата бин. ба дигарон кордор нашав ва ҳамаш нағз мешавад. ту
худат чӣ кора? ман пайғамбари яҳува. ӯ маро барои эълон кардани доварияш фиристод. бо ҳамин корат. айби худат. салом эй мусофирак, куҷо рафта истодаӣ мусофирак? Эй, исто! Исто! хӯрокам ёрӣ биҳед. раҳмат. одамонаш чӣ? агар онҳо худоёни ҷангро парастиш кунанд, ба фикрат чӣ хел мешавад? баъд аз 40 рӯз нинве ба хок яксон мегардад. баъд аз 40 рӯз нинве ба хок яксон мегардад. ин мусофир кӣ? баъд аз 40 рӯз нинве ба хок яксон мегардад. баъди 40 рӯз нинве ба хок яксон ки шаҳри моро нест мекардааст? вай девона чӣ? афташ рангиш рӯлиё? инро худои ҳақиқӣ гуфт. бадкории ин шаҳр то ба пеши ҳаққи таоло расидааст. яҳува худои ҳақиқӣ инро гуфт. ин шаҳр валангор мегардад
нинве ба хок яксон мешавад. Инро яҳува худои ҳақиқӣ гуфт. шаҳри шумо нест мешавад. баъди 35 рӯз ин шаҳр валангор хоҳад шуд. нинве ба хок яксон мегардад. ин шаҳр нест мешавад. баъди 25 рӯз парвардигори олам нинверо ба хок яксон мекунад. ин шаҳр او پیغمبر خدای اسرائیلون چیکار کنیم؟ хонаамонро онро партофта куҷо мерем? худои ҳақиқӣ нинверо ба хок яксон мекунад. гӯш кун, агар тавба кунем шояд худою ба мо раҳм кунад. ба гуфти пайғамбар 20 рӯз пас шаҳри мо ба хок яксон мегардад. тамоми халқ рӯза дошта палос пешидаанд. онҳо аз пайғамбари яҳува мепурсанд ки барои зинда мондан бояд чӣ кор кунанд. юнус ба онҳо мегӯяд ки бояд чӣ кор кунанд? не, халқ худаш хулоса кард ки агар худои ӯ пешакӣ огоҳ карда истода бошад, пас тавбаи онҳоро дида шояд аз фикраш гардад. дар бораи юнус боз чӣ медонед? аз рӯи нақли марде фаҳмидам ки юнус аввал ба назди мо омада намехостааст. ба ҷои ин вай ба Таршиш гурехтааст. лекин баъд баҳрнавардон ӯро ба баҳр партофтанд. ба гуфти юнус яҳова ба моҳии калон амр додааст ки ӯро фурӯ барад ва гашта қай кунад. шояд вай девона бошад? шояд не. ин мард аз номи худои исроилиён гап мезанад. ӯ худои мӯъҷизаҳост ки бо қудрат ва бузургиаш машҳур шудааст. шояд ӯ боқудрат бошад, вале мо худоёни худро дорем. рост, лекин яҳува ягона худоест ки аз худоёни миср зӯр баромад ва ҳатто лашкари мисриёнро дар баҳри сурх нобуд сохт. ӯ он худоест ки тӯфони азимро ки аз таърих медонем ба амал овард. ӯ ин корро барои он кард ки халқи он вақта аз ҳад берам шуда дар бадӣ ғӯтида буд. котибро файрод кунед. ба ман тӯҳфаю пораи шумо дар кор не. ин қарори яҳува. баъди 10 рӯз худои ҳақиқӣ нинверо ба хок яксон мекунад. инро худои ҳақиқӣ гуфт. бадкории ин шаҳр то ба осмон расидааст. худои ҳақиқӣ гуфт ки нинве ба хок яксон мешавад. ин шаҳр нест хоҳад шуд. подшоҳ ба халқи нинве чунин мегӯяд: сухани подшоҳро бишнавед. бо фармони подшоҳ ва соҳибмансабонаш бигзор ягон одам, ҳайвон ё чорво чизе нахӯрад. онҳо бояд на хӯрок хӯранду на об нӯшанд. бигзор ҳам инсону ҳам ҳайвон палос пӯшад. бигзор ҳама бо тамоми қувват худоро зориву илтиҷо кунанд ва аз роҳи бад гарданду аз зулму ситами худ тавба намоянд. шояд ки худо аз фикраш гардаду алангаи хашму ғазабаш паст шавад ва моро нест накунад. баъди 3 рӯз нинве ба хок яксон мегардад. яҳува инро гуфт. нинве ба хок яксон мешавад. яҳува бояд ин шаҳрро нест мекард.
чаро ин хел накард? нахуд ки ба ин шаҳр раҳмаш омада бошад. не ин хел набояд мешуд. барои чӣ яҳува фикрашро дигар кард? акнун ин мардум дар бораи ман чӣ фикр мекунанд? вай чӣ хел пайғамбар будааст ки гуфтаҳояш иҷро нашуданд? магар вақте дар диёрам будам аз ҳамин хавотир набудам? барои ҳамин ман аввал ба таршиш гурехтанӣ будам, зеро медонистам ки ту худои меҳрубону дилсӯз, пурсабр ва пур аз меҳру вафоӣ. ман медонистам ки ба сари касе фалокат овардан барояд дардовар аст. эй яҳова, ҷони маро бигир, чунки мурданам аз зистанам беҳтар аст. оё дуруст аст ки ту дар ғазаб шавӣ? бояд аз ин шаҳр бароям. мо медонем ки ту пайғамбари худои ҳақиқӣ ҳастӣ. ба суханони ту бовар мекунем. илтимос бо мо исто. не, ҳама чиро муайё мекунем. ман намеистам. нест нашуд ку? ин қадар тез равид. яҳова то ҳол ғамхори ман.
эй яҳува бигзор акнун ман мурам ҷони маро гир мурданам аз зистанам беҳтар аст. оё дуруст карде ки барои чӯб каду ин қадар асабонӣ шудӣ? ҳа дуруст кардам, чунон дар ғазабам ки мурдан мехоҳам. дили ту ба чӯбкаду ки дар як шаб рӯиду дар як шаб хушк шуд сӯхт, ҳолон ки барояш ҳеҷ меҳнате накардаӣ ва онро нарӯёнидаӣ. пас чаро дили ман ба ин шаҳри бузург нинве насӯзад? охир дар он шаҳр ғайр аз ҳайвоноти бисёр зиёда аз 120 000 одаме ҳаст ки неку бадро фарқ карда наметавонанд. шумо Юнус пайғамбар? ҳа, ин ман. модарам гуфтанд ки моро наҷот додед. не, яҳува шуморо наҷот дод. ман фақат хабари ӯро расондам. раҳмат. чӣ кор карда шиштед? ман дар бораи нинве ва раҳмдилии бузурге ки яҳува ба ман ва ба он халқ нишон дод навиштам. ҳамаи инро навиштан осон буд? не, дардовар. акнун чӣ кор мекунед? чизе ки яҳува гӯяд.